طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى. Assalomu alaykum do'stoni mehriboni man, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Подписчикои наве ки ба канали ман обуна шидастен, шуморам хуш омаден. Ҳаматона дӯст медорам. Иншааллоҳ пушаймон намешавен. Наворҳои нав пешкаш шумо мекунам. Наворҳои беҳтарин мешавад дӯстони меҳрубони ман. иҷода буша камтар моҳи бирён кадаги будам, хай ирам навор кадам. Апаҷону хоҳарҷоне ки гуфтен видеои нав тест дезмон, ина баҳри шумо ма пешкаш мекунам. Вақтам камтар ки буд, ҳамин навора мондум. Торти медовӣ кадестам, черепаха пухтестам. Барои Рамазон хай тайёрӣ дидестем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, омади моҳи шарифи Рамазонро ба ҳаматон муборакбод мегӯям дӯстони меҳрубони ман. иҷода хай моҳира шушта будам, баъд реза кадагиюмо, баъд намак кадагиюм, дар роған бирён кадагиюм. Роғани ман ҷӯши бад набуд, барои чӣ ки хай чихелай ҳамин занак мардум ҳар рӯз кухни тоза мекунад, газ тоза мекунад. Роғана ҷӯш када намеандозам ки да газ мепара, хай ҷазир мешанда. Видеое ки охир мондаги будам, чак-чак мондагиюм. Просмотрош, лайк, комментарияш ҳам хеле хушрӯ шудай ки просмотраш 23 000 та шудай, 24 000 та шудай. бовар кунем чанд кас барои чак-чак барои заказ навистиянд. ма хай беҳтарин, ҳаматона дӯст медорам апаҷону хоҳарҷонои ман. Барои дастгириётон ҳазор раҳмати калон. ин навор ма боша, шаҳда навор кадагиюм. рӯзона бовар кунем вақт надорум. хай чӣ хела пеш ай омадани моҳи шарифи Рамазон, ай қафои тозагӣ, ай қафои уборка. барои ҳамун шавда бекор мешавам, ҳозиро шавда пухтупаз кадистам дӯстони меҳрубон. камтар хиёл мекунам торик омада видео. ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، حيا أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي، رمضان ده شمال مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمال مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده لا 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 طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر. ин иҷода боша, моҳи бирёни макадаги тайёр шудам. моҳи бирёни бо маззаи мулои магомадаги буд дӯстони меҳрубон. على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول، ريحته طلت رمضان. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша ширкати атомира ба шумо тавсия додистам. ин хоҳараки мо мастер продаж шуда кор кадиста шуморо ба кор даъват мекунам. ин духтарак боша, шуморо вақти регистратсия мекунам, айтаи шумо одам партуфта рафтан мегирад. духтаракҳо дуруин регистратсия шавен, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран буда нависен. духтарое ки бисёр комментария кадистен ки барои заказ чӣ кор кунем, ина апаҷону хоҳарҷоно инами номидода нависен, ҳам заказ мекунам, ҳам шуморо ба кор даъват мекунам. инай боша барои ман омадагиям. ман хурдестам хемахем спирулинаи зубной паста. бовар кунед вақти сари одам дард мекунад, ай ҳамин нимташа мехӯре ку сари одам сразу ай дард мемонад. мада махқул шуд, беҳтарин маҳсулотҳо будай. салом дӯстон, мехостам каме дар бораи шоҳсутуни ширкати атоми хемахем маълумоти кӯтоҳе дода бошам. хемахем яке аз биодавафкиҳои қудратманди ширкати атомӣ мебошад ки ба дарде нест ки давои онро ёфта натавонад. ба ҷуз марг, хемахем ба касалҳои ба бемориҳои дил, гурда, рӯда, шуш, талха, ҷигар, касали қанд, давлени, касалҳои пӯст ва ғайраҳо шифои комиле бахшида метавонад. бетараф набошед духтаро, касе ки аз ҳамин бемориҳо дорад ё наздиконашон аз ҳамин беморӣ гирифторанд, метавоне бо дили пур тавсиятӣ
иҷода бошад дӯстони меҳрубон, хонамда меҳмон буд, хиштомандҷонам омада буданд. хайчи хелай синду солашон ки рафтагиянд, мақсад чизои сахт мумкин нестайшона. барои ҳамин картошкара буғпаз бирён кардагиуму зирбаки гуляш бори тайёр кардаги будум. аҷои бод омадаги будуму лоимак омадаги. ҳоли насиб карда бошад вайни видеомда ягон рӯз бо нав ай нав тайёр карда мемонамтона. зирбакш бошам, зирбаки гуляш баринда. аввал гӯшта бирён кардагиум, баъд пиёз андохтагиум, камтар бо бирён кардагиум, як қошуқ орд андохтагиуму, баъд приправа, чеснок, амхалчиё андохтагиуму, баъд мондум хушрӯ карда ҷӯшид. бовар кунед қариб 2-3 соат ҷӯшидагия, ранги тушон кардаму лоимак шудагия. иҷода бошад ҷиҳанма фотиҳа шайхай кам камаки ирам навор кардагиум. дӯстони меҳрубон, хай тамошо кунед. худои меҳрубон ҳамамона ба ин рӯзо расона. хай соқ саломат бошем. мебинем имрӯзо иншааллоҳ фарзандакомона худоҷон хонадор кунем. آمین یا رب العالمین. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها طول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. لا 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 لا. رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حيا أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا رب دعاتي